салом ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоии телевизиони варзиш. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. оғоз мекунем аз ғолибияти 11-уми Нурулло Алиев дар марҳилаи навбатии рақобатҳои UFC ки размҳои ба истилоҳ топро ба намоиш гузошт ва яке аз бархурдҳои сербинандаи ин марҳила набарди Нурулло Алиев бо як разгаре аз тими Падди Пимблет аз шаҳри Ливерпул бо номи Шаким ё Шем Рок буд. Нурулло баъди муддати тӯлонии ба октагон набаромадан бо сабаби осеб ва дар ин миён аз даст додани қиблагоҳ бадтарин марҳилаи зиндагиро паси сар мекард. уқоби тоҷик то ҳол шикаст нохӯрда бар зидди разгари англиз омодагии ҷиддӣ дид ва меҳнатҳои шабонарӯзии номдортарин разгари кишвар рӯзи 22 ноябр дар Қатар самара дод ва болои рақами 10 дар рекордҳои ин варзишгар боз як ғолибияти дигар замт шуд. дуюмин разм дар шаби рақобатҳои UFC Fight Night Қатар ин набарди Нурулло буд ки дар 3 раунд бо бартарии комил дар ҷузъиётҳои асосӣ Нурулло бо хулосаи доварон ғолиб эълон гардид. бовар кунед Шемрок ҷониби рости рӯяш дар 3 раунд камаш ягон 10-15 зарба хӯрд ки дигар ин тарафи чеҳра аз тарафи дигар ба ҳадди фосилаи замину осмон фарқият пайдо кард. Нурулло ҳам ритм ва сабки худро иваз накарда бо ҳамон тараф зарбаҳоро давом додан гирифт. Шаким Рок чанд маротиба мавқеи худро иваз кард, аммо зарбаҳои дасти чапи Нурулло ба ҳамон самте равона мешуд ки аз аввал равона мегардид. дигар Шаким ҳам аз ба октагон баромаданаш пушаймон буду ҳам Падди Пимблет дар канори октагон фаҳмид ки шогирдаш пеши Нурулло оҷизу нотавон аст. Брюс Баффер ҳам бо садои баланд исми ғолиби рақобатро Нурулло Алиев гуфт ва фазои ММА тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ пур аз аксу наворҳои табрикотӣ гардид. баъдан дар нишасти матбуотии баъди рақобат Нурулло Алиев аз роҳи мушкилӣ тай намудааш ва аз даст додани падар ба журналистон дарди дил карду мухлисонро ғамгин, аммо гуфт ки ҳамаи мушкилиҳо пушти сар шуданд ва мо роҳи худро идома медиҳем. сармоягузорӣ воситаи боэътимод ва оқилона аст ки ба шумо имкон медиҳад пулатонро ба кори фоидаовар равона кунед. бо боз кардани суратҳисоби брокерӣ шумо метавонед арзиши амволи худро аз таъсири инфлятсия муҳофизат намоед ва дар баробари ин як манбаи даромади иловагӣ ё ғайрифаъол ба даст оред. агар шумо шаҳрвандии Русия надошта бошед ҳам метавонед аз Ситебонк корти блек гиред ки имкон медиҳад то суратҳисоби брокерӣ кушоед ва бо сармоягузорӣ сармоягузорӣ кунед. агар шумо корт надошта бошед шумо метавонед онро онлайн дар муддати якчанд дақиқа дархост кунед. чӣ тавр суратҳисоби брокерӣ метавон кушод? ба силкаи дар описание овардашуда ё QR рамзи дар экран буда пайравӣ кунед ва дархостро пур намоед. бо намоянда дар вақти муносиб барои имзои ҳуҷҷатҳо вохӯред. барномаи мобилиро кушоед. намоянда дар давоми вохӯрӣ дар насби он кӯмак мекунад. бартариҳои ти сармоягузорӣ, кушодан ва хидматрасонии суратҳисоб ройгон аст. барои ҳама дастрас аст. шумо метавонед аз 5 рубл сармоягузорӣ намоед. ҳама чиз фаҳмо аст. стратегияҳои сармоягузорони муваффақро риоя кунед ва бо шахсони ҳамфикр дар ҷомеа дар алоқа бошед. дар ҳар ҷо сармоягузорӣ кунед. ҳама асбобҳо дар барномаи мобилӣ барои iOS ва Android дастрасанд. пуштибонии шабонарӯзӣ. мутахассисон ҳамеша омодаанд ба саволҳои шумо тавассути чат ё телефон посух диҳанд. силкаи дар описание бударо пайгирӣ кунед ва бо сармоягузорӣ ба оғози сармоягузорӣ гузаред. ҳозир кадом шабакаи иҷтимоиро варақ назанед, голи Роналду пеши рӯ пайдо мешавад. агар ин голро ягон нафари ҷавонтар мезад, фикр мекунам ин хел пурсару садо намешуд. ин бозӣ дар чемпионати Арабистони Саудӣ миёни дастаҳои Ал-Наср ва Ал-Халиҷ ба миён омад ки Криштиану бо услуби барои мо қайчӣ ва барои англисизабонҳо байсикл кик ба самар расонид. барои ин голро аз таърифу тавсифи зиёд ба осмон бардоштан ҳақ хоҳад буд, чун чанд далеле ҳаст ки метавонад инро исбот намояд. аввал ин ки Роналду чунин голҳо зиёд дорад ва ҳар вақте ӯ бо чунин услуб гол мезанад, ҳар голи ӯро бо голҳои қабл задааш ҳатман муқоиса мекунанд. дуюм ин ки ин марди хуб 40 сола аст ва баъзе 40 солаҳо аллакай худро пир эълон кардаву хонашиниро ихтиёр кардаанд. сеюм ин ки рекорди деринтизору таърихи рӯз то рӯз наздик шудан мегирад ва дар чунин сину сол бо пеналти неву ба услуби қайчӣ ба рекорди 1000 гола наздик шудан ин кори ҳар футболбоз нест. бо ин гол шумораи голҳои Роналду ба 954 расид ва барои 1000 ҳамагӣ 46 голи дигар боқӣ монд ки бо эҳтимоли зиёд агар сиҳату саломат бошад ҳатман бо мухлисонаш онро қайд мекунад. акнун 812 гол дар дараҷаи бошгоҳӣ дорад ва 142 гол дар ҳайати мунтахаб.
дар чемпионати амрико ё худ MLS Месси гуфтани бозингаре аз сайёраи дигар голи танҳо назад. дар баробари гол задан боз ба 3 нафари дигар паси голӣ дод ки ин дар MLS рекорди навбатии як бозингаре аст ки дар таърих омори як ҷамъи 3-ро дорад. ин бозӣ барои баромадан ба даври нимниҳоии MLS буд ки дар муқобили Синсинати сурат гирифт ва омори 1-3 Месси ин дастаро ба даври нимниҳоии мусобиқа баровард. Лионел баъди ин рекорди навбатии худро дар арсаи футбол ба қайд гирифт. акнун дар омори гол ҷамъи пас Месси 1300 хол дорад ки то ҳол ягон бозингар дар дунё чунин омор ба қайд нагирифтааст. ин ҳафтумин бозии пайҳами Месси буд ки дар ҳамаи рақобатҳои натиҷаҳои оморӣ ба қайд гирифта шуд. фосилаи миёни голҳои умумӣ бо рақиби асливу азалӣ ҳамон қадар дур нест. 893 дар муқобили 954. фарқияти сину сол 2 сол аст ва то расидан ба сини Криштиану Месси 2 соли дигар вақт дорад. гуфта метавонад ки дар 2 сол Месси наметавонад голҳояшро ба Роналду баробар намояд. ман медонам ки то ин кор нашавад, на хоби ӯ мебарад, на хоби мухлисонаш ва на хоби Роналду. реал мадрид имсол мухлисонро ба фикр кардан водор мекунад. гап сар ин аст ки баъди шикаст аз ливерпул ин тим дигар ғалаба ба даст намеорад. ду бозии охир муқобили дастаҳои миёнаҳоли Испания буд. аввал аз Райо Валекано 3 хол гирифта натавонистанд ва ина дар муқобили Элче ҳам 3 хол ба даст наомад. акнун фосилаи имтиёз миёни онҳову дастаи Барселона ҳамагӣ 1 хол аст ва шогирдони Ҳанси Флик бо сурати кайҳонӣ пеш мераванд. ҳоло дар бошгоҳи мадридӣ он мушкилиҳои домангир шудааст ки соли гузашта доштанд. осебҳои ҳамаи дифоъгаронон. дар авзанаи трансферӣ Перес аввалин коре кард фақат ҳимоятгарони рақамҳои яки ҷаҳонро ба даста овард. аммо мисле ки дар Испания махсус системаи шикори дифоъгарони Реал ба кор шурӯъ кардааст ки қариб 70% дифоъгарон осеб доранд ва дар бозиҳои дар пешистода тими Хаби Алонсоро кӯмак кардан наметавонанд. бо эҳтимоли зиёд таърихи порина такрор мешавад. Барселона чемпион мегардад ва Хаби Алонсо бо бозингарони касалиаш мавсимро бидуни ҷоиза хотима мебахшад. барселона дар бозии аввали худ дар Камп Ноуи нав бо ҳисоби бузурги 4-0 Атлетик Билбаоро шикаст дод. гарчанде ки то ҳол танҳо 45000 тамошобин иҷозат дода шудааст, бозгашт ба варзишгоҳ пурра ҷашн гирифта шуд. ҳисоб дар дақиқаи 4 кушода шуд. роберт Левандовски пас аз хетрик дар бозии қаблӣ боз ҳам гол зад ва шумораи голҳояшро дар Ла Лига ба 8 расонид. пеш аз танаффус Ламин Ямал бо паси олиҷанобаш Ферран Торресро голзан кард. 2-0. дар нимаи дуюм Фермин Лопес голи сеюмро ба қайд гирифт ва баъд аз корти сурхи Оян Сансет Атлетико таслим шуданд. дар анҷом Ферран дубл кард боз ба ассисти Ямал. бозгашт ба Камп Ноу ба маросими бошукӯҳ сурат гирифт. иҷрои гурӯҳи Фига Флава, садои суруди миллӣ дар иҷрои Хора, намоиши пиротехникӣ ва овардани тӯб аз ҷониби ду мухлиси солхӯрдае ки соли 1957 дар кушодашавии аввал ҳузур доштанд. дар дақиқаи даҳум тамоми варзишгоҳ номи Мессиро нидо мекард. аз ҳаят Рафиня ва Жоан Гарсия баргаштанд, аммо Де Йонг истироҳат гирифт. решфорд бо табларза тамрин накард ва Педри то ҳол омода нест. барса акнун ба бозии муҳим дар меҳмонӣ бо Челси омодагӣ мебинад. баъдан бозии хонагӣ бо Алавес ва як моҳи пуршиддати декабр бо рақибони душвор Атлетико, Бетис ва Айнтрахт Франкфурт. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.